салом, як хабар. Додгоҳи Олии Тоҷикистон ҳукми 14 нафар иштирокчии рабудан ва куштори Шӯҳрат Исматуллоевро ном ба ном гуфт. Ба ин тариқ 5 нафар ҳукми абад ва боқимонда аз 1 то 27 сол равонаи зиндон гардиданд. аз ҷумла Қамарузамон Азизов, Дилшод Саидмуродов, Акбар Ахмедов, Шоҳрух Хоҷаев ва Бахтовар Сафаров аз рӯи маҷмӯи ҷиноятҳо ба ҳукми абад маҳкум карда шуданд. Инчунин Фирдавс Тештимиров 27 сол, Сӯроб Сафаров ва Умед Ҳамидов 26 сол, Ҷамшед Раҳимов 7 сол ва Ашруф Неъмат 4 сол, Шӯҳрат Очилдиев ва Самир Шарипов 2 сол, Билол Мақсудов ва Парвиз Шарипов 1 соли ба зиндон маҳкум карда шуданд. Маҳкумшудагон аз рӯи ҳукми худ шикоят бурданд, аммо додгоҳи марҳилаи кассатсионӣ рӯзи 4 июн ҳукми онҳоро бетағйир гузошт. Кӯдак таб дораду тамоми шаб намехобад, пас ба кӯмаки шумо Пардифем Беби мешитобад. Пардифем Беби аз ширкати Вега Фарма зорухонаҳо пурсон шавед. Хабару маълумоти бештарро дар Телеграм канали Азия Плюс мутолиа кунед.